ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем ва оғоз мекунем аз суханҳои Дамир Исмагулов, оиди муҳорибааш зидди Арманд Сарукиян. ман фикр мекунам ки ӯ гӯштин мегирад. ӯ бо ягон кори худ маро ҳайрон карда наметонад. зарбазании Гурам Кутателадзе аз зарбазании Арманд Сарукиян дида зуртар аст ва ман Гурамро шикаст додам. гӯштин дар юси ҳама гӯштин мегиранд, барои ҳамин ӯ маро ҳайрон карда наметонад. рости гап ман ӯро фавран шикаст додан мехоҳам. дар ин муҳориба ман бояд бо чунин суръат ҷангам ки ӯро фавран шикаст дода тавонам. вақтҳои охир дида истодаем ки доварон ноҳақӣ карда истодаанд. барои ҳамин корро набояд ки то қарори доваро бурд. ман фикр мекунам ки ягон зарбаи худро ба ӯ расонда ӯро фавран шикаст медиҳам. агар ки ин кор рух надиҳад, пас ӯро бо бозии худ шикаст медиҳам, гуфтааст Исмагулов. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Дамир Исмагулов ва Арманд Сарукиян шаби 17 ба 18 декабр чемпиони пешинаи UFC Майкл Биспинг боварӣ дорад ки агар Конор Макгрегор Майкл Чендлерро шикаст дода тавонад, пас ӯ довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавад. гӯш кунед, Конор пули хеле зиёд дорад, аммо ӯ соҳиби камарбанд шудан мехоҳад ва ин чиз арзандаи эҳтиром аст. Чендлер ҳоло ҳам ҷанговари топ аст. агар ки Конор ӯро шикаст диҳад, агар ки Чендлерро ба нокаут равон кунад, пас Конор довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавад. Макгрегор ҳоло ҳам ҷанговари хеле ва хеле хуб аст. барои ҳамин муҳорибаи ӯ бо Чендлер маънои хуб дорад, гуфтааст Биспинг. хотиррасон мекунам ки чанд рӯз пеш президенти UFC Дана Уайт гуфта буд ки вақте ки Конор Макгрегор ба октагон бармегардад, пас бо эҳтимоли калон рақиби ӯ Майкл Чендлер шуда метавонад. бале дӯстон, ман бо суханҳои Биспинг розиам. ин кор рух дода метавонад. аммо гап дар он аст ки оё муҳорибаи Конор ва Чендлер дар вазни сабук баргузор мегардад ё ин ки дар вазни нимёна. чунки агар муҳориба дар вазни нимёна баргузор гардад, пас Конор довталаб шуда метавонад ё не, саволи хеле калон аст. ҷангвари вазни сабуки UFC Нурулло Алиев шаби гузашта роҳ ба сӯи Амрикоро оғоз кард. оиди чиз бародари ӯ дар саҳифаи иҷтимоии худ хабар дод. Нурулло аввал ба Русия рафт ва аз он ҷо ба Амрико сафар мекунад ва дар Амрико Нурулло тамринҳои худро барои аввалин муҳорибааш дар ташкилоти UFC оғоз мекунад. хотиррасон мекунам ки то ҳол ташкилоти UFC саҳнаи муҳориба ва номи рақиби Нурулло Алиевро расман эълон кардагӣ нестанд. аз рӯи овозаҳо Нурулло муҳорибаи худро рӯзи 25 феврал мегузаронад ва худи Алиев гуфта буд ки рақиби ӯ бояд ки варзигари амрикоӣ Трей Огден шавад. аммо чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, ташкилоти UFC ҳоло ягон чизро расман эълон кардагӣ нестанд. барои ҳамин интизор мешавем дӯстон. аба худи Нурулло Алиев боша роҳи сафед ва омодагии хуби беосеб орзумандем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов боварӣ надорад ки Забит Магомедшарипов карьераи худро пурра ба анҷом расондааст. бо Забит мо дӯстии хуб дорем, доимо суҳбат мекунем, аммо дар бораи ба анҷом расондани карьераш мо суҳбат кардагӣ нестем. чӣ гуна ки ман фаҳмидам ин қарори шахсии худи Забит буд. ман оиди ин чиз бо ӯ суҳбат кардагӣ нестам, аммо барои ман дар ин мавзӯъ бо ӯ суҳбат кардан шавқовар аст. Забит ба монанди ман ба модари худ ваъда додагӣ нест. барои ҳамин ман фикр мекунам ки агар ӯро шавқманд кунӣ, пас ҳамаи кор имконпазир аст. фикр мекунам ки бозгашти ӯ 50-50 аст, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунам ки Забит Магомедшарипов дар UFC дар вазни ним сабук яъне 66 кг баромад мекунад ва ягон маротиба дар UFC шикаст хӯрдагӣ нест. Магомедшарипов охирон муҳорибаи худро соли 2019 гузаронида буд. чанд муддат пеш Забит расман эълон кард ки карьераи худро ба анҷом расонд. аммо чӣ гуна ки мебинем Нурмагомедов боварӣ дорад ки агар ба Забит пешниҳоди хуб кунанд, пас ӯ баргашта метавонад. дӯстон, шумо муҳорибаҳои Забит Магомедшариповро ёд кардаед ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.